салом ба ҳама. Боз як бозии дигар барои пулкоркунӣ дар телефон ссилка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Бозиро мекушоем ва инҷа барои пулкор кардан мо бояд ки регистратсия кардагӣ бошем. Барои регистратсия кардан мо метавонем ба воситаи Google аккаунтмон регистратсия кунем. Вақти с помощью Google интихоб мекунем, ба воситаи Google аккаунтмон регистратсия мекунем. Дар инҷа персонажа мегирем, ном фамилиямонро менависем, далера интихоб мекунем. Далера бо як бори дига интихоб мекунем, як бори дига далера интихоб мекунем ва завершита зер мекунем. Тамом регистратсия кардем ва метавонем дар ин бозӣ пулкор кунем. Барои пулкор кардан просмотреть аквариума интихоб мекунем, разрешита зер мекунем. Дар настройкаи телефон мо бояд ки ҳамин бозиро гирон кунем. Бозиро дар настройкаи телефон гирон мекунем. Бо бозида меоем ва мо дар реклама нишон метавад, рекламаро тамошо мекунем, маҳкам мекунем рекламаро. Тамом бозии мо сар шуда, мо дига ҳеҷ кор намекунем. Телефонро дар ягон ҷо мемонем ва телефон худаш ба таври автоматик ба мо танга кор мекунад ва тангаро метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш. Дар боло баланси моро нишон додисай, поёнда боша 3 намуди соатай, якумаш боша вақте 1 дақиқаш ки бучид, мо 1 моҳӣ кор мекунем ва пулкоркунии мо зиёд шидан мегирад ҳамин хел. Соати дуюм бошад, нишон медиҳад ки мо чанд сония ёки чанд соат мо ҳамин барномаро истифода бурдесем. Соати сеюм бошад, скорости пулкоркунии моро нишон додисай. Ва инҷаро маҳкам мекунем. Завершита интихоб мекунем. Баланси ман ҳозир ҳамаш нолай, барое ки ман нав бозиро сар кардам, сразу маҳкамаш кардам. Ва атлишнара интихоб мекунем, менюи бозида меоем, мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Аз тарафи дасти рост угли боло значоки тангаро интихоб мекунем ва дар инҷа мо агар play ada интихоб кунем, мо дар реклама нишон метавад, дар реклама барнома ҳаст. Ҳамон барномаро мо установка кунем, ягон дақиқа истифода барем, 1 сент кор мекунад. Ва агар нахоҳем ки барномаро установка кунем, просто маҳкам мекунем инҷаро. Менюи бозида меоем ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Аз тарафи дасти чап угли поён значоки якума интихоб мекунем. Дар инҷа ссилкаро копировать мекунем, дӯстонмонро роӣ мекунем. Ҳар касе ба ссилкаи мо регистратсия кард, 10 сент кор мекунем плюс 15% дигар. Барои ссилкаро копировать кардан, копировать ёки поделитсаро интихоб мекунем. Ссилкаро дӯстонмонро роӣ мекунем, бо дӯстонмон пул бисёртар кор мекунем. Ва значоки дасти роста интихоб мекунем. Дар инҷа ба ссилкаи мо кадоме регистратсия кардагӣ боша нишон медиҳад. Мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Дар инҷа мо бозӣ ва барномаро установка мекунем, пулкор мекунем. Предложение задачиро интихоб мекунем. Дар инҷаро бозию барномаро установка мекунем, пулкор мекунем. Ҳозир ман як сайтча мекушам ва дар инҷа бозиёро нишон додисай. Аз тарафи дасти чап бозиро нишон додисай, аз тарафи дасти рост бошад нишон додисай ки дар кадом бозӣ чанд қадар танга кор карда метавонем. Мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Предложение опросия интихоб мекунем. Дар инҷа мо дар саволҳо ҷавоб метаҳем, пулкор мекунем. Нашри предложениеро интихоб мекунем. Дар инҷа бозию барномаҳо ҳастанд. Ҳар як бозӣ ёки барномаеро мо установка мекунем. 5 дақиқа истифода бурдем, 2000 танга кор мекунем. Поёнтар меоем, видеои YouTube ҳастанд. Ҳар як видеоеро ки мо дар YouTube 5 дақиқа тамошо кардем, 2000 танга кор мекунем. Ҳозир ман як задани YouTube шумода нишон метавам ки чӣ хел задани YouTube дар ҳамин барнома иҷро кардан мумкин аст ва пулкор кардан мумкин аст. Видеои YouTube мекушоем, поёнда начата интихоб мекунем, видеоро дар YouTube нишон метавад. Видеоро тамошо мекунем, видеоро тамошо кардем, буд кардем, бо меоем дар барномамон. Аз тарафи дасти чап галич кашид ва мо 2000 танга кор кардем. Мегзарем ба таври пулгирӣ. Барои пуломона гирифтан аз тарафи дасти рост угли поён значоки якума интихоб мекунем. Дар инҷа бошад VVD интихоб мекунем. болода баланси моро нишон додисай. Баланси ман нолай, барое ки ман нав бозиро сар кардагим, ҳоли пул кор накардам. Поёнда бошад нишон додагиай ки 10000 тангаш 0,01 USDT мешавад. Поёнтарда бошад нишон додагиай ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. Пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Hedera, Gcash, Danacash, Advocash, PayPal, Perfect Money, AirTM ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷа дидасем метавонем пуломона бигирем. Дар Payeer боша минимал каш 0,35 USDT, 0,35 USDT 3.5-4 сомони худмон мешавад. Агар шумо ягон бор ай кашлоки Payeer дар карта ёки кашлокҳои Тоҷикистон пул гирифтагӣ набошед, ҳамин видеоро тамошо кунед. Дар ин видео ман ҳамаша гуфтагием ки чӣ хел ай кашлоки Payeer дар картаҳои Тоҷикистон ёки дар кашлокҳои Тоҷикистон пул гирифта мешавад. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.